дасторисои Telegram дигар нафарро камтар хато публикатсия мекунанд. Дар ин видео мехоҳам ки дар бораи ҳамин чиз гап занам ва нишон диҳам ки чӣ хел туғритаре, чӣ хел беҳтаре ки шумо публикатсия кунед. И бисёртар барои нафарое ки бизнес доранд, даъво дахл доранд, хай дигарон ҳам метавонем бинем нафс як случай. Ассалому алайкум, номи ман Некрузшоҳ ва биёед сар мекунем, ҳама шахсшо нишон медиҳам. Агар Telegram премиум дошта бошед, ҳатман ссилка поёнда ҳастае, дар канал голостен рафтем. Барои як сторис пример насохтан ма описание мира қатъи ҳамин сураттош копировать мекунам. Нигоҳ кунед, агар дурои хел биҷиқӣ сохранить кунед, як бора мешавад чанд тара сохранить карда. Но мо ҳаминам ча кардем. Но иҷо бо як кор дига ҳастае. Ман метавонам ки поделиться даҷиқида дар ҳаминҷа репост в историю биҷиқам. Ин боло дасти чап. Ана ман метавонам ки публикатсие ки дар каналай ҳавая репост историям дакунам. Но ма оз историяи худамда намекунам. Чӣ кор мекунем иҷа? Вақте шумо ҳамин чиза публикатсия репост дакарден, агар ки ниҷа да биҷиқен, хе ранги темаш сиёҳ ва сафед мешавад. Дар иҷа ссилкаша нависанд дар кория текст менависем. Новое поступление мекунем. Иҷа да ссилкаша мемонем. Ссилкаи амира копировать кардагӣ, вставит кардагӣ мемонем. Дальше чӣ кор мекунем? Дале меҷиқам. Дар иҷа ин меҷиқам интихоб мекунам. Дар ки ҷо мегӯяд ки шумо мехоҳед ҳамира публикатсия кунед. Иҷа каналҳо, группаҳо, дигар чизо ҳастае. Мо ҳамун канали мефурӯшем ку ҳамунҷо дар интихоб кардан дар кор. Ана ҳозир иҷа дар хеле гуфт мегӯяд ки канали шумо наметавонад то 6 голоси дига нагира, чиз наметавонад шуда сторис карда наметавонад. Но мо иҷа оз дига кор мекунем. Ма инра меҷиқам хел дар канали худам публикатсия мекунам. Публиковать историю мекунам. Тамом ҳозир дар канали худам публикатсия мешавад. Медарам канали худам дар ин боло медарам. Нигоҳ кунед, дар инҷа пайдо шид. Чӣ кор мекунам амира? Намехешид шумо бисёр хато мекунед ки ҳар хел чизои простую публикатсия мекунед. Охир кардан дар кор нестае. Медарам дар ин поделиться кунак меҷиқам. Дале меҷиқам. Дар профили худам мекунам ша. Дар иҷа менависам на канале мисол. И ҳар кон шумо метавонед текстҳоро падхитон кунед. Имине хеле кардан дар кор нестае. Просто ма примерне нишон додам. Ма айвай канал дар профили худам сторис мекунам. Мисол ҳозир меҷиқам дар профили худам сторис меша. Айвай канал дар профили худам ки вақти сторис меша, одамо меҷиқан канал мегзаранд. Диден ма дар як гуфт бо як тиру ду нишон задам. Ҳам канала реклама кардам, ҳам ҳамун товарои канала. Имина ана мехеле кунед. И беҳтаре назар ба уе ки мекунед шумо. Премиум дошта бошен, канал дроин ёйне и ссилкада да ҳамаи таги публикатсиондаги ёйне иҷа 3 нақта ҷиқида галаса када галасават кунед. Ҳатман и беҳад пешравӣ мекунад канал ба ин кор. Ба фикрам.